ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз боз ба 15 саволи шумо дар мавзӯи тестамокунӣ ҷавоб мегардонем. Аз саволи 16 шурӯъ мекунем то саволи 30 ва саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд дар мавзӯи тестамокунӣ. ҳатман дар зери ҳамин навор нависед агар савол дошта бошед. хуб, чӣ хеле ки дар навори пешинам қайд карда будем, дар мавзӯи тестамокунӣ ҳар сол 1-2 маротиба мо вебинар мекунем. соли гузашта яъне 2025 як бор карда будем, моҳи май буд. акнун рӯзи 1 январ вебинар мешавад. дар вебинар ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ гуна шумо метавонед алоқаи ҷинсии худро то 20 дақиқа дароз кунед, мисли ҳамин бародаре ки яъне пас аз иштирок дар вебинар отзыв монагӣ аст. Ассалому алейкум rahmatullohi wa barakatuh. خوب هستین وارد. در برای وبینار همین را گفتم که ای 10 سال زیاد شدید زندان میکنن، ای 1 دقیقه زیاد نمیگذشت همکاری من. بعد همین مشکلات های دکتر مرادیزов همکاری من 10 دقیقه 15 دقیقه بعضی وقت 20 دقیقه میشود. اون در نهایت برادر دکتر مرادیزов ندارم. رحمت کلام گفتنیم برای کار شما. барои иштирок кардан дар вебинар шумо ҳатман ба ссилкаи телеграме ки ман дар таги ҳамин навор мемонам дар комментария мегузорам. дӯстони азиз, ҳамон ссилкаро зер мекунед ё ин ки QR коде ки дар рӯи экран мебинед, ҳамин QR кодро мезанед, телеграм медароед, дар телеграм мегузорад. дӯстони азиз, рӯзи 1 январ марҳамат дароед иштирок кунед. аллакай 900 нафар ҷамъ шудагӣ ҳастанд барои иштирок кардан дар вебинари навбатӣ. шуморо интизор ҳастем дӯстони азиз. ҳатман ссилкаро дар зери ҳамин навор ёбед, болои он зер кунед ва шумо рост ҳамон гурӯҳуда меафтед. навор рӯзи 1 январ мебарояд ва ройгон аст. метавонед тамошо кунед ва фаҳмед ки чӣ гуна алоқаи ҷинсии худро мисли ҳамин бародар дароз кунед. ва дигар нуқтаи муҳим ин аст дӯстони азиз ки чун ҳар вақта дар ин навора ман як корти клиникаи Евромедро байни шумо мегузорам. бо ин корт метавонед ба клиникаи Евромед биёед, аз тамоми ташхисҳо аз қабули ман ё дигар духтурони клиникаи Евромед ройгон гузаред. ҳатто анализҳои шумо, узиҳои шумо бепул мешавад. барои соҳиби ин корт шудан дӯстони азиз, ҳатман дар комментария фикру ақидаи худро нависед. ҳар чӣ зиёд нависед, ҳамон қадар шанси шумо зиёд мешавад. ва инчунин дар ҳамин навор лайк гузоред, ба ёру дӯстони худ равон кунед ва агар обуна набошед дар шабакаи ман, ҳатман обуна шавед. наворҳои ҷолиб насиб бошад дар пеш ҳастанд ва метавонед соҳиби кор шавед ва натиҷаи ин қуръакаширо дар телеграм ман ҳамавақт мегузорам. хуб дӯстони азиз, боз барои шахсоне ки назди ман омадани ҳастанд ё дигар духтурони клиникаи Евромед, ман ҳамавақт рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед мегузорам. метавонед агар назди ман омадани бошед ба ҳамин рақамҳои ватсап нависед. шумо ҳамон вақте ки барои шумо ба қавли удобна аст, ҳамон вақт метавонед биёед, мо шуморо кӯмак мерасонем. хуб, мегузарем ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо. шурӯъ мекунем аз саволи 16. саволи 16 менависад ки доруҳои хуб барои тестамокунӣ кадомҳоянд, махсусан доруҳои табиӣ ва сабук мисли глитсин. дӯстони аз доруҳо яъне вобаста аз сабаби тестамокунӣ шумо мешавад. масалан агар шумо хронический простатит дошта бошед, дуюмин дараҷа бошад, яъне тестамокунии шумо бояд ҳатман ташхис гузаред, муайян кунед ки ҳамин мушкилӣ барои шумо сабаби тестамокунӣ шудагӣ аст. дар ҳамон ҳолатҳо мувофиқи ҳамин чиз табобат мегиред. ягон дорӯе вуҷуд надорад ки масалан шумо тестамокунии дуюмин дараҷа дошта бошед бо сабаби ғадуди сипар шакл ё ин ки простатит ё ин ки эректилияи дисфунксия, наметавонам ман дар навор гӯям ки ҳамин доруро хӯред ба шумо кӯмак мерасонад. ин хел дору вуҷуд надорад дӯстони азиз. барои ҳамин сабабашро муайян мекунем, мо барои шумо кӯмак расонда метавонем. доруҳои табиӣ, ҳар касе ки ҳар чизе ки мегӯяд вуҷуд надорад дӯстони азиз. баъзеҳо эпимедиумная паста мехӯранд, мегӯяд ки тестамокунӣ кӯмак мекунад, ба баъзеҳо кӯмак мерасонад, ба хотире ки таркибаш ба қавле доруҳои ингибитори фосфодиэстераза пятого типа доранд, ба қавле возбудителҳое ки шумо медонед, мисли виаграву дигар чизо. вале доруҳои мисли глитсин ё ин ки сода менӯшанд, баъзеҳо сода истифода мекунанд, зубная шотка, зубная паста гирифта мемоланд, золотая звёздочка ва дигар чизо истифода мекунанд. ин чизо дурӯғ ҳастанд дӯстони азиз, барои шумо умуман кӯмак намерасонанд. ва ҳозир дар бораи мифҳо суҳбат мекунем, ман дар онҷо мефаҳмонам. саволи 17 менависад ки чӣ хел фаҳмем ки тестамокунии мо модарзодӣ аст ё дар давоми ҳаёт пайдо шуда. осон аст дӯстони азиз. як бор худатонро пурсед, масалан 5 сол шуд оиладор ҳастед, аз ҳамсаратонам пурсед, гӯед ки ҳамин алоқаи ҷинсии шумо якум маротиба аз ҳамон аввал тестамом мекардед ё ин ки не. агар гӯед ҳамсаратон гӯяд бале шумо аз аввал мехел будед ва то ҳанӯза мехелед ва худатонам аҳамият додед ки аз аввал мехел будед, пас дар шумо аввалин дараҷа аст, дар давоми ҳаёт пайдо шудагӣ нест. ин хеле модарзодӣ аст. ва баъзе беморон дорам назди ман омадагӣ ҳастанд, мегӯяд ки мепурсам, вақте мегӯям ки тестамокунӣ доред ё ин ки не, ҳамсарашон ҷо шудагӣ аст, масалан мегӯяд ки не доктор, ман алоқаи ҷинсиям ҳозир дорам, мегӯяд тестамокунӣ ки хел набудам.
баъдан хай мегӯям равед анализаро според, аз он тараф мебиёд баъди анализа ханда ханда мегӯям барои чӣ хандеси, мегӯяд ки мана ҳамсарам гуфт ки мо аввал теставо мекунем. яъне занҳо ба ҳар ҳол ба ёдашон мемонад шумо теставо мекунед ё ки не. Ба ҳар ҳол кӯмак кардан мешавад дӯстон, агар модарзодиам бошад. саволи 18 инестад ки тестамонкунӣ аз рӯи асаб мешавад ё ки не. Дӯстони азиз, бале мешавад. Чӣ хеле гуфтам? Стресс ҳама вақт кортизол ва адреналинро дар хуни шумо баланд мекунад. Адреналин, ин чизо серотонинро, нейромедиатори бениҳоят муҳимро дар системаи асаби шумо кам кардан мегирад. Он ки кам ки шуд, шумо албатта ки теставо мекунед. Хронический стресс мисли як замкнутый круг аст. ҳамин гуна шуморо ба тестамонкунӣ оварда расонидан мегирад. саволи 19 менависад ки агар оиладор набошед, лекин тестамонкунӣ дошта бошед, метавонед тавбатгирӣ ё ин ки не. Не, дӯстони азиз, шумо агар ки оиладор набошед, шумо ду намуд аст. Чӣ хеле гуфтам, агар аввалин дараҷа бошад, бефоида тавбат нагиред. агар дуюмин дараҷа бошад, яъне шумо хеле набудед партнёр доштед, ҳарчанд ман маслиҳат намедиҳам, як вақт теставо мекунед, як вақти дигар хуб ҳастед, пас дуюмин дараҷа аст. И дар ин ҳолатҳо албатта ки тавбат гиред пеш аз оиладор шудан. лекин агар аввалин дараҷа бошад, аз аввал ҳамин мушкилият дошта бошед, тавбат нагиред. метавонед дар вебинар иштирок кунед, фақат маълумот гиред ки чӣ кор кардан накор аст ки теставо навкунед. саволи 20 менависад ки тестамонкунӣ ба мард умуман зарар дорад ё ки не. дӯстони азиз, шахсоне ки тестамонкунӣ доранд, мардҳо, бисёриёш назди ман меояд, аллакай депрессия дорад, стресс дорад. ба хотири чӣ? Ба хотире ки мисли як синдроми неудачник дар онҳо дида мешавад. онҳо самооценкашон паст шудан мегирад, худро марди солими бардам ҳис намекунад, ба хотире ки ҳамсараш доимо мегӯяд ки ту теставо мекунӣ, ту ягон мушкилӣ дорӣ, фалон чиз. ин чиз дар системаи асаби мард албатта ки таъсир мерасонад ва дар он кас тревожное ожидание сексуальной неудачи мешавад. пеш аз алоқаи ҷинсӣ аллакай дар фикраш мезанад ки ман теставо мекунам, боз ҳамсарам ягон чӣ мегӯяд. баъдан ин чиз сабаб мешавад ки шумо соати 7 бояд хона биёед аз кор, имшаб намебиёед, меред хоб меред, ба қабл избегат мекунед ки алоқаи ҷинсӣ накунам гуфтам. ва ин чиз дӯстони азиз, инчунин ба мард боз чӣ зарар дорад ки метавонад разрушение, яъне ҳамун муомилаи шуморо, рафтори шуморо бо ҳамсаратон вайрон кардан гирад. ва риски чӣ хеле гуфтам, пайдошавии заифии мардона дар шумо зиёдтар мешавад, ба хотире ки тестамонкунии доимӣ шумо ба стресс меорад, стресс кортизол, адреналин баланд мекунад ва шумо аз заифии мардона азият мекашад. ва инчунин ба мардоне ки тестамонкунӣ бениҳоят тез ба тав мекунанд, метавонад сабаби бенаслӣ шавад. шумо аллакай дохили маҳбал алоқаи ҷинсӣ накарда, аллакай таво мекунед ва оби мании шумо мебарояд. ва ин чиз сабаб мешавад мард аз бенаслӣ азият кашад. тестамонкунӣ ба ягон маргу мурдаву одамро намекушад, касаи рак намекунад, ягон кор намекунад. фақат ҳамин гуна мушкилие ки гуфтам ба ҳамин мушкилиҳо меорад. саволи 21 бале менависад ки барои тавбати тестамонкунии беморон кадом хатогиҳоро мекунанд. дӯстони азиз, якум хатогие ки беморон бисёрашон ҳамин корро мекунанд, якумш ки шарм медоранд, изо мекашанд. ҳамин мушкилият дорад соли дароз, як хел бемор аст, 10 сол шуда мушкилият дорад, ҳар рӯз ҳамсараш мегӯяд ба ҳар ҳол духтур наметавад. ба хотири чӣ? Ба хотире ки шарм медорад, фикр мекунад ки мо ягон ҷо мегӯем. мо ягон вақт ягон беморро ки тестамонкунӣ дорад ё ки ягон мушкил дорад, кабинети мо даромад, мо да ягон кас намегӯем. ин чиз конфиденсиали боқӣ мемонад. дӯстони азиз, ин чиз бениҳоят муҳим аст. дуюм хатогӣ ин аст, дӯстони азиз, ки беморон бисёр ба тавбати халқӣ шурӯъ мекунанд. як ҳоҷӣ доштам, шинос аз вилояти аз ёвон аст, бисёр меомад назди ман, то вақте ки мо тавбат карда будем, як 3-4 бор омада буд. ҳамон кас нақл кард, аз сабабе ки маблағи калон дорад, он сарватманд аст, мегӯяд ман ҳама ҷо рафтагӣ ҳастам, чӣ молло буд рафтам хондам, чӣ духтурони табиӣ буд, ҳатто дар ваҳдат дигар ҷо мегӯяд рафтам калуч мепӯшонанд, арматурро меқапӣ, ҳамин корро кардам, равғани қурбақа хӯрдам, пӯсти қурбақа, гӯшти ҳама чиро хӯрдам, кӯмак накард. ба хотири чӣ? Ба хотири бечора аз мо аввал тестамонкунӣ дошт. ва беморон хатоиро мекунанд ки тавбати халқӣ мегиранд, барои шумо кӯмак намерасонанд. дӯстони азиз, ва дигар хатогӣ ин аст ки простатит гуфта мо аввалин дараҷаро тавбат мекунанд, яъне медонанд ки модарзоди тестамонкунӣ доранд, боз мераванд духтур тавбат кардан мегиранд. простатит гуфта аз қафо чиликак задан мегиранд, массаж мекунанд, ки барои онҳо кӯмак намекунад. дӯстони азиз, ягон фоида надорад. ва ин хатогиҳое буд ки беморон иҷро мекунанд, яъне ба ҳамин хатогиҳо рӯ медиҳанд ҳангоми тавбати тестамонкунӣ. саволи 22 менависад ки кадом мифҳо ва дурӯғҳо дар бораи тамомкунии бармаҳал тестамонкунӣ дар мардон вуҷуд дорад. се мифе ки зиёдтар вомехӯрад, дӯстони азиз, ин аст ки ин проблема тавбат намешавад. мегӯяд бисёр беморон фикр мекунанд ки мушкилӣ бартараф намешавад, тестамонкунӣ ман модарзодӣ аст, ман хеле мемурам, ба қавле мегӯяд. Не, дӯстони азиз, барои шумо кӯмак карда мешавад. дар ҳақиқат бемориро пурра нест карда намешавад аз шумо, лекин мо метавонем барои шумо кӯмак кунем ки алоқаи ҷинсии шумо контрол карда тонед, яъне қапида тонед, худо
алоқаи ҷинсии худро дароз карда тавонед. дуюм чизе ки мифе ки дар байни мардуми мо пахшдагӣ аст ин аст ки гӯё ки бо гузашти синну сол масалан 40 сола шудед баъд тест тамом кунӣ яъне бартараф мешавад. дӯстони азиз, шумо дар ҳамон ҷавонӣ метавонед ба қавли хуб алоқаи ҷинсӣ карда, лекин тест тамом мекунед. дар ҳамон момент бояд шумо тавбат гиред. интизор нашавед 40 сола кай мешавед, шояд эҳсосоти шумо пасттар шавад, шумо тест тамом накунед. бисёр вақт кӯмак намекунад. шумо то охири ҳаёт мутаассифона тест тамом мекунед. сеюм мифе ки дар байни мардум намедонам бораи чӣ пахш шудагӣ аст, золотая звёздочка аст, як дору аст, хеле сурх аст, ман рӯи экран мегузорам ва инчунин зубная паста. ҳамина дар саре ки узви мардона мешаканд ва гӯё ҳамин чиз кӯмак мекунад ки тест тамом кунии шумо бартараф шавад. ва ин чизо баръакс барои шумо ажоб медиҳад, яъне сӯзиш медиҳад, ба шумо бениҳоят зарари калон дорад, барои шумо тавсия намедиҳам. ин се мифе буд ки дар байни мардуми мо мутаассифона паҳн шудагӣ аст. саволи 23 менависад ки агар ҳар рӯз алоқаи ҷинсӣ кунам, тест тамом намекунам, лекин дер кунам, тест тамом мекунам, ин беморӣ аст ё ки не? хуб дӯстони азиз, не, ин ҳолати муқарраре аст. вақте шумо муддати тӯлонӣ намекунед, ҳамун эҳсосоти шумо баланд шудан мегирад, ҷамъ шудан мегирад, шумо тез алоқаи ҷинсӣ дида буд мекунед, тест тамом мекунед. ин нормалӣ аст. ва вақте шумо ҳар рӯз мекунед, як рӯз пас мекунед, шумо тест тамом намекунед. инам муқарраре аст, ин беморӣ нест ва барои ин чиз тавбат нагиред. беҳтараш ҳамун зуд алоқаи ҷинсӣ кунед. тамом. саволи 24 менависад ки кадом хӯрокҳо ба тест тамомкунӣ таъсир мекунанд. дӯстони азиз, ин хел чиз вуҷуд надорад. ин хел диетатерапия барои тест тамомкунӣ вуҷуд надорад. ҳатто ҳамун мағзу мавизу чормағза мегиранд, майда мекунанд, асалқати бодому ҳарчира илова мекунанд, чизо барои тест тамомкунии шумо умуман кӯмак намерасонад. ба амед нашавед, ин чизо кӯмак намерасонад, на мағзу мавизу, на донаи каду. омада тавбат гиред, муайян кунед барои чӣ тест тамомкунӣ доред. ҳамун вебинарда иштирок кунед, бисёри шумо мефаҳмед барои чӣ тест тамомкунӣ доред. саволи 25 менависад ки барои тавбати тест тамомкунӣ чӣ қадар вақт лозим аст. дӯстони азиз, агар шумо тест тамомкунӣ модарзодӣ дошта бошед, аз аввал ҳам мушкилиёт дошта бошед, бемории шумо тавбат намешавад. шумо мешавад алоқаи ҷинситона беҳ кунем 5 минут, 10 дақиқа, 20 дақиқа, лекин беморӣ гӯё ки пурра нест шавад, не, шумо то охири ҳаёт бо ин чиз зиндагӣ мекунед, мубориза мебаред. машқҳое ки мо мегӯем, дороҳое ки мо мегӯем барои тест тамомкунӣ, машқҳошо дар вебинарам фаҳмондагӣ будам, ҳамин чизро иҷро кардан мегиред. мисли чӣ аст? мисли он аст ки масалан шумо чашмотон нобино аст, як очки мегузоред, очкиро гирифтед, шумо намебинед, ҳамон очкиро мегузоред, зиндагиро хуб давом додан мегирад. агар дуюмин дараҷа бошад, масалан простатит бошад, тавбат кардан аз 10 рӯз то баъзе вақт то 2 моҳ тавбат мешавад. ё ин ки гадуди баршакл бошад, гипертиреоз, дар 1 моҳ ҳатто шумо кӯтоҳтар, беҳтару хубтар мешавед. ин вобаста аз кадом намудаш аст, якумин дараҷа ё ин ки дуюмин дараҷа. саволи дигар дӯстони азиз менависад ки саволи 26 пас аз оиладоршавӣ тест тамомкунӣ чанд вақт давом мекунад. пас аз оиладоршавӣ баъзе шахсоне ҳастанд дар ҳақиқат дӯстони азиз ки то 6 моҳи аввали оиладорӣ тест тамом мекунанд. пас аз 6 моҳ ин беҳтару хубтар шудан мегирад. лекин ба ҳар ҳол дӯстони азиз, агар 6 моҳ дидед ки барои шумо кӯмак намерасонад, шумо тест тамом мекунед, пас омада ба духтур муроҷиат кунед ва мо метавонем барои шумо 100% кӯмак расонем. саволи 27 менависад ки дар якум маротиба тези баъд тамом мекунам, лекин дар дуюм дароз мекашад. якум маротибаро дароз карда мешавад ё ки не? албатта мешавад дӯстони азиз. ин маъно дорад ки шумо тест тамомкунии модарзодии аввалин дараҷа доред, барои шумо кӯмак карда мешавад. доруҳо аст, машқҳо дигар чизост, кӯмак карда мешавад. лекин агар худатон розӣ бошед, ҳамсаратон розӣ бошед, мушкил нест. вақте ки дуюм маротиба шумо метавонед ки алоқаи ҷинсӣ карда, ин дуюмаш дарозтар аст. вале ба ҳар ҳол интихоб дар дасти худи шумо аст. саволи 28 барои тавбати тест тамомкунӣ ягон намуди оператсия карда мешавад ё ки не? ки аз ҳамин чиз пурра халос шавем. согласно гайдлайнҳо аз ассотсиатсияи урологони аврупо, тавбати ҷарроҳӣ тавбати аввалин дараҷа нест, яке якум линияи тавбатӣ нест. вале ҷарроҳиҳо вуҷуд доранд. масалан селективная дарзальная нейротомия, яъне торои асаби дарзалии худи узви мардона метавонад қисман гиранд, буранд, криомастат, яъне бо хунукӣ бо ях онро вайрон мекунанд. ин чиз ба беморҳо кӯмак мерасонад, вале на ҳама вақт. дар бисёр ҳолатҳо бемор мегӯяд ки боз ҳамон тест тамомкунӣ пас аз чанд вақт боз пайдо мешавад. лекин як муддат барои шумо кӯмак мерасонад, агар ба шарти масалан шумо пешакӣ сари мардона, узви мардона яъне лидокаин мекунед, мебинед ки дар ҳақиқат барои шумо кӯмак мерасонад, маънош он аст ки сараки узви мардонаи шумо ҳиссиётнокиш баланд аст, метавонед ҳамин ҷарроҳиро гузаронед, як чанд муддат яъне халос мешавед. баъз ҷарроҳии френолопластика, вақте мо уздечка таги узви мардона як хати рост аст, ҳамуно ҳиссиёташ баланд аст, кӯтоҳ аст, ҳамуно мо пластика мекунем, дигар намуд медӯзем ё ки умуман пурра мегирем. инам метавонад дар баъзе ҳолатҳо ба бемор кӯмак расонад. баъдан аугментатсияи головки филлерҳо ҳастанд ки дар ҳамон узви мардона, сараки узви мардона агар ҳиссиёташ баланд бошад,
мо инъексияро мегузоронем, инам метавонад барои шумо кӯмак расонад. ҳолати дигар обрезания, яъне дастсалобкунӣ, ин спорни аст. Дар баъзе шахсон кӯмак мерасонад тестдавомкунӣ, дар баъзе шахсона кӯмак намерасонад. саволи 29 мерасад ки барои тестдавомкунӣ метавонем виагра ё дигар дороҳои вазбудителро хӯрем. дӯстон аз виагра ё ки дигар вазбудителҳое ки шумо мегӯед, ингибитори фосфодиэстераза 5 типа мегӯем, бениҳоят зиёд ҳастанд. Тадалафилу, виагра ва дигар чизо, вале дар 99% ҳолатҳо ба шумо кӯмак намерасонад. шумо тест давом мекунед, ба ҳар ҳол намехӯред, тест давом мекунед. бисёр вақт он аслан барои чи аст? Барои эректильная дисфунксия, яъне заифии мардона аст ва дозировкаи миқдори онро хӯрдан чӣ гуна шумо истеъмол кунед, мо духтурро муайян мекунем. аз пеши худ ман барои шумо рост шагум ин чизо тавсия намедиҳам ва нагиред. саволи 30, саволи охирон, нӯшидани машруботҳои спиртӣ метавонад барои тестдавомкунӣ кӯмак расонад. дӯстони азиз, шахсоне ҳастанд ки машруботҳои спиртӣ ва инчунин ҳатто маводҳои мухаддир ё ин ки психотропӣ аз ин чизо истифода мекунанд барои тестдавомкунӣ бартараф кардан. барои шахсоне ки модарзодии ҳамин чизро доранд, яъне тестдавомкунии аввалин дараҷа, бисёр вақт кӯмак мерасонад, вале муваққатан дӯстони азиз, як муддат шумо хуб ҳастед, оста ҳамин дора хеле мекунад ки дигар мардонагии шумо тестдавомкунӣ як тараф месад, дигар сахт намешавад, яъне намехезад. баъдан оста хоҳиши шумо гум мешавад. ман дорам шахсоне ки 8-9 та дороҳои ба қавли психотропӣ мехӯранд ва баъдан метавонанд алоқаи ҷинсии 1 дақиқа 2 дақиқа кунанд. ягон кас гуфтагӣ аст, хурдагӣ аст, ҳамин чиз қадри одат кардагӣ аст. дигар дороҳо ба ӯ таъсир намерасонанд. тобат кардани ин беморон бениҳоят мушкил аст. барои шумо ман нӯшидани машруботҳои спиртӣ дигар чизо тавсия намедиҳам, махсусан барои табобати тестдавомкунӣ. хуб дӯстони азиз, ин буд ҳама саволҳое ки ман барои шумо тайёр кардам, омода сохтам ва ҷавоб гардонам. ҳангоми тайёр кардан ба мо кӯмак кардан тими ман. ва агар суолҳо бошанд, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед, лайк гузоред наворро, ба ёру дӯстони худ равон кунед ва дар вебинар ман шуморо интизор ҳастам. ба телеграми мо дароед дар вебинар ва интизори вебинар шавед. насиб бошад рӯзи 1 январ дар вебинар вомехӯрем. метавонед иштирок кунед. худованд эҷгоҳ, бемор нашавед. хайр.